салом алайкум дӯстон, имрӯз мо дар бораи таърихи пайдоиши стрит воркаут ҳарф хоҳем зад. Воркаут соли 2000 аввал дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико аз ҷониби шаҳрванд Ганнибал ташкил шуда ва худ номи стрит воркаутро гирифт ва то ба имрӯзҳо омада расид. Воркаут варзиши ғайридавлатии кӯчагӣ буда дар баъзе давлатҳои тараққикарда ба монанди Амрико, Русия, Италия, Қазоқистон ва Украина ҳамчун варзиши давлатӣ ба ҳисоб меравад. Воркаут ин машқ ва элементҳо дар турник буруст анҷумани ва дар замин иҷро кардан аст. Дар аввали ташкилёбиаш одамон элементҳо ва финтҳои Ганнибалро дида ба ҳайрат меафтоданд, ки инсон ба чунин корҳо низ қодир будааст. ҳамон давраҳо ман тақрибан 6-ум ё 7-ум синф мехондам. видеоҳои Ганнибалро тамошо мекардам, ки чӣ тавр вихотсила редди виз кашидани турник бо як дастро бо тамоми санъаташ иҷро мекард ва ман ба ҳайрат меомадам то рӯй оварданам ба стрит воркаут ва худ мегуфтам ин корҳо нотакрор аст. ҳоло ҳамаи он элементҳоро худам низ иҷро карда метавонам. баъд аз 2-3 соли ташкилёбии стрит воркаут шиоровезаҳо, барномаҳо ва рекламаҳо дар шабакаҳои интернетӣ зиёд шудан гирифт ва рӯ ба тараққӣ овард. имрӯзҳо ин намуди варзиш дар ҷаҳон номдор аст. аввалин мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ соли 2008 дар Украина баргузор гардид, ки дар он мусобиқа шаҳрванди Амороти Муттаҳидаи Араб Эрика Ортис ҷои якумро ишғол кард. Воркаут ба ду гурӯҳ ҷудо мешавад. Якум, стрит воркаут ин намудест, ки асосан элементҳо ва финтҳо нав ба навро аз худ эҷод карда, яъне сохта ба пеш рафтан, элементҳои кӯҳнаро ба дараҷаи олӣ оварда, дигар такрор накардан аст. ва гурӯҳи дуюмаш бошад ин гетто воркаут аст. дар ин намуд асосан варзишгар бояд қувваи худро зиёд сарф кунад ва ба ғайр аз вазни зиёдӣ илова карда машқ кунад, шумори анҷумани турник ва бурусро зиёд кунад. ин буд маълумоти ҷамъкардаи мо оиди воркаут ё стрит воркаут. хеле ки маъқулатон аст, ҳамон хеломашро гӯед. бо шумо будам ман Нурматов Улуғбек. дар канали мо обуна шавед ва наворҳои моро паҳн кунед. барои пеш рафтани стрит воркаут дар тоистони азизаму саҳми худро гузоред. фикру андешаҳоятонро дар комментария нависед.